ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. имрӯза видеои мо аз ҳамин намуд куртаи хеле зебо оғоз меёбад. ин куртаҳо ҳамаш барои фурӯш ҳастанд. бинед чӣ хеле хушрӯанд, туркӣ. нархҳои ёро дар видеои пешинама гуфта будам. иҷада куртаҳое ҳаст ки 1000 рубля, куртаҳое ҳаст ки 2000, 2500, 1200 рубля. ҳар хел нарх дорад. ва намин рақамҳое ки дар экран дида истодаед, ба намин рақамҳо шумо занг занед, пурсон шавед дар бораи намин намуд нархи навои намин куртаҳо ва заказ кунед. тамоми намин куртаҳоро дар Русия ба шумо доставка мекунанд, зеро ки куртаҳо хучон дар Русияянд, дар бозори Садовод. рости видеоро ба ма видео кардам, хиравон кардан. ма адреси аниқиро намедонам. бисёриҳо мепурсанд ки дар кадом линияу куҷояй, амира адресша намедонам. хулоса дӯстони азиз, ба намин рақамҳо занг зада дар бораи доставкаш пурсон шавед ва шояд одамое ки дар Москваянд чун метавонанд ки рафта аз намин савдогар ҳамин куртаҳоро харидорӣ намоянд. боварӣ дорам ки ба шумо писанд меояд, зеро ки сифаташон беҳад хуб ҳастанд. ино ҳам истеҳсоли Туркияянд, ҳам истеҳсоли Бишкек. кадом намуде ки шумо ода маъқулай, шумо метавонед ки бемалол интихоб кунед. размерҳо ҳаста, бисёрш размерҳои калонам дора, размерҳои майдаам дора. хулоса ки шумо метавонед ба намун размери дилхоҳи худтон курта пайдо кунед. бинед, куртаҳои паплинам ҳастай, куртаҳои велюрам ҳастай, бамбукам ҳастай. ҳар намуде ки шумо хоҳед дар инҷа ҳаст. боқӣ сарбаланд.